бозори ҷамоати деҳоти пахтободи шаҳри турсунзода ҳафтаи як маротиба фаъолият менамояд. бо вуҷуди ин ҳама ба сокинони худи ҷамоати пахтобод ва атрофи он манфиати зиёд дорад. ба гуфтаи харидорон, онҳо маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар маводҳои лозимаи худро аз ҳамин бозор бо нархи дастрас харидорӣ ва захира менамоянд. зарурияти харидорон ва соҳибкоронро ба назар гирифта, масъулон дар наздикии бозор чоҳи обкашӣ бо иқтидори захираи обии 60 тоннаро ба истифода супориданд, ки бо анҷоми ин иқдом мушкилоти қаблан ҷой дошта ҳалли худро пайдо кард. чанд сол боз ки ман ин бозорда мисол агарот биромадагӣ маҳсулоти худро савдо мекунем. деҳқонӣ мина мисол мана картошка пеш халимда картошка ҳозир, пиёзай, хоб камтар савзиай, ҳаму буроварда ҳаминҷа як инша дил инша мефурӯшему, ҳаму маблағи авайда бо хонада гӯштай, равғанай, макаронай, бо чизе ки вай. Айпиши ҳами агарот айпиши деҳқонӣ худо рашкир ман соҳиби 9 фарзандам, 7 фарзанд ман даст ва ҳалол кардам айрӯи ҳами деҳқоним. Ана 4 соҳиби зан кардам айрӯи деҳқоним. айрӯи ҳамин мисол бозор ҳами вай. Ина ҳамин ина маҳсулотон пешимда ина фурӯхтаи судем. Мана бозор омадем. Ин бозор ай вақти пешам обод буд ки неки имрӯз ободтар шудагӣ. Деҳқон моли худша меора ба ҳазур мефурӯша, ягон мушкилӣ нест. Нарх наво ҳақиқатан арзон. ҳақиқатан арзон охи назар ба нархи шаҳр дидана иҷа мумкин 30% ё 40% арзонтар меғалта. Ман наба и деҳқонам, деҳқон оварда озод фурӯхтса моли худша бе ягон хел бигем миёнарав бе ягон ҷалоб озод фурӯхтесан. барои ҳаминаш арзон. сокинони ҷамоати пахтобод ва атрофи он дар бисёр ҳолат маводи ниёзи худро аз ҳамин бозор харидорӣ мекунанд. гӯшаи деҳқон ҳар ҳафта маротибае дар ин ҷо ташкил гардида маҳсулоти кишоварзиро харидорон аз дасти аввал яъне худи деҳқонон дастрас менамоянд. нарх наво нисбат ба дигар бозорҳо бозори мо арзон мебошад, барое ки аз сабаби он ки деҳқон маҳсулоти худаш мефурӯшад, не ин ки ҷалоб гирифта ё ки савдогар гирифта дар болош бо 1 сум 2 сум монда мефурӯшад. инҷа деҳқон худаш мефурӯшад. чӣ хеле ки шумо дидед, деҳқон худаш ба савдо ҳаст. пиёз, сабзи, картошка, тамоми деҳқонҳо худашон як рӯзам ки бошад бе ягон душворӣ омада ба савдо коршона буд карда мераванд. бо нақшҳое дорем ки бо навес кунем ки ҷои ба шароит шавад, ҷои савдо шавад. молбозора бо ҷои навес мекунем ки бо мисол барф борон ба деҳқон омад бемалол молаша фурӯшад, таги барф борон ба намонад. беш аз 500 нафар соҳибкор дар ин бозор бо кор ҷалб шуда рӯзҳои изоратӣ барои қонеъ кардани сокинон бо фурӯши маҳсулоти гуногуни рӯзгор машғул мешаванд. роҳбарияти бозор нақша дорад ки дар оянда низ ҷиҳати дастрасии мардум бо молу маҳсулоти ниёзи аввал табирҳои мушаххас андешад.